салом алайкум, адвокат Хусрав Зикруллоев ҳастам ва имрӯз мехоҳам дар бораи ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ дошта ва пешгирии экстремист тибқи Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо маълумот диҳам. худи маънои калимаи экстремист тибқи Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ин ифротгароӣ, тундгароӣ, тундравӣ мебошад ва ин дар Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита пешбинӣ карда шудааст. имрӯзҳо дар ҷаҳон ва хусусан дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиноятҳои хусусияти террористӣ дошта ва экстремистӣ дошта, роҳҳои пешгирии онҳо барои ҷумҳурии Тоҷикистон як масъалаи асосӣ ва муҳим мебошад. Чунки аз рӯи маълумотҳои оммавӣ бигирем, имрӯзҳо бисёр агар аз рӯи намудҳои ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ дошта гирем, ки онҳо мешаванд экстремизм дар соҳаи динӣ, экстремизм дар соҳаи сиёсат, сиёсӣ, экстремизми дар байни муҳоҷирон ва экстремизм дар байни ҷавонон, ки имрӯзҳо аз ҳама шакли маъмули яъне ки экстремизм дар байни хусусан ҷавонон паҳн шуда истодааст ва ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешгирии экстремизм ҳанӯз соли 2003 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи экстремизмро қабул карда буд ва пеш аз ин соли 1999 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии терроризм қабул карда шудааст ва дар баробари якчанд барномаву консепсияҳои миллӣ қабул карда шудааст. Аз ҷумла консепсияи ягонаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мубориза бар зидди экстремизм ва таҳия ва қабули стратегияи муқовимат ба экстремизм ва терроризм, ки барои солҳои 2021-2025 дар асоси фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шудааст. Инҳо ҳама чорабиниҳое мебошанд, ки гуфтан мумкин аст дар сатҳи қонунгузорӣ барои пешгирии ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ ва террористӣ дошта пешбинӣ карда шудаанд. бевосита рӯйхати ташкилоту ҳаракатҳое, ки бинобар ба амал баровардани фаъолияти террористӣ ва экстремистӣ дар қаламрови Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолиятшон дар асоси қарорҳои суди олии Ҷумҳурии Тоҷикистон манъ карда шудааст, муайян карда шудагӣ ҳастанд, ки аз инҳо ташкилоти Ал-Қоида, ҳаракати исломии Туркистони Шарқӣ, ҳаракати исломии Туркистон, ҳаракати Толибон, ташкилоти бародарони мусалмон, ташкилоти Лашкару Таиба, ташкилоти ҷамъияти Таблиғ, Тоҷикистони Озод, Ҳизбу Таҳрир, Равияи Салафия, Ҳизби Наҳзати Исломӣ, ташкилоти Паймони Миллии Тоҷикистон ва ҷамъияти Ислоҳоти иҷтимоӣ, ки дар умум шумораи онҳоро 25 зиёда аз 25 ҳизбу ҳаракатҳо мебошад, ки фаъолиятшон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон манъ карда. Фаъолияти худро дар сомонаҳои иҷтимоӣ, масалан дар YouTube, дар Facebook, дар Instagram, Одноклассник ва дигар воситаҳои интернетӣ фаъолияти худашонро бо роҳи ифротгароӣ, бо роҳи тундравӣ ҷалб кардани хоса ҷавонон пеш бурда истоданд. Бояд қайд кунам, ки имрӯз бояд асосан ҷавонон зиракии сиёсии худро аз даст надиҳанд ва ба ташкилотҳое, ки мо дар боло гуфта гузаштем малакай, ки фаъолиятшон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон манъ карда шудааст, аз ҳама гуна ҳамкорӣ кардан, кӯмак кардан, аъзо шудан, маблағгузорӣ кардану таги ҳамун матлабу наворҳое, ки онҳо дар интернет паҳн мекунанд, лайк мондану шарҳ гузоштан, аз ин амалҳо худдорӣ кунанд. Чунки тибқи Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки инҳо ҳамчун ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ дошта гуфта муайян карда шуданд, метавонанд шахсро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб кунанд. ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ дошта дар боби 29 Кодекси ҷиноятҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ҷиноятҳо ба муқобили асосии сохти конститутсионӣ ва амнияти давлат оварда шуданд, ки масалан дар моддаи 306 Кодекси ҷиноятҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бораи бо зӯроварӣ ғасб намудани ҳокимият ё бо зӯроварӣ нигоҳ доштани ҳокимият, даъвати оммавӣ барои бо роҳи зӯроварӣ тағйир додани сохти конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон, даъвати оммавӣ барои ба амал баровардани фаъолияти экстремистӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки фаъолияти ифротӣ, ки дар моддаи 307 иловаи 1 Кодекси ҷиноятҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар моддаи 307 иловаи 2 ташкили иттиҳоди экстремистӣ, яъне ифротгароӣ, дар моддаи 307 прим 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ ва дар моддаи 307
иловаи 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Tojikiston бошад, ташкили таълим ё гурӯҳи таълимӣ хусусияти динию экстремистӣ дошта оварда шуданд, ки инҳо ҳамаш ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ дошта мебошанд. ва чӣ қадре ки дар бола ҳам гуфтам, бояд ҳар як нафари тоҷикистонӣ барои пешгирӣ кардани ҷиноятҳои хусусияти террористӣ ва экстремистӣ дошта пеш аз ҳама дарки масъулият кунад ва аз амалҳое ки мо дар бола ҳам қайд кардем худдорӣ кунад, чунки дар Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Конститутсия оварда шудааст, ки надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарӣ озод намекунад ва пеш аз он ки ба як амал, ба як коре ки шумо даст мезанед, беҳтар мешавад ки аз ҳуқуқшинос, аз ягон адвокат пешомади ҳамон чизро шумо маслиҳат пурсед, ки оқибати ҳуқуқӣ ҳамон амале ки шумо меравед чӣ аст. ва умед дорем ки дар хонадони ҳар яки шумо оромӣ ва осоиштагӣ ва дар кишвари азизамон сулҳ пойдор бошад.